салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз мо ҳастем дар бозори корон ҳафтум дарвоза панҷум рияда дукон аст сари рада тарафи поён яъни спорт стилои новинка омадагиаи ҳавсуш то 46 то 50 дира 46 то 50 дира мисол ин чизошон ғавсишон бинин ба дараҷаи оли насб шурӯъ. Иге чанд та расидка дорем? се та расидкашон ҳастаи напака ё новинкоан. се та расидка доран бурукошон қатия нашмо шумо бинем бурукошон қати нархи дона 220 сомон дона 220 сомон ина ё хай ҳам тарфиш будумаган иём ҳаму хелан ё ғавсишон ҳаму қара иём размери то 50 дира на иём то 52 бурукдор касе ки шаҳр хелай мо доставка дорем тамоми ҷо шумо метавонед ки заказ кунед айнами чизои ғавс ё ҳозир зимнишон гумай ки фирмаш Lowe's Wilson анаи тараф зда ҳастай и кирта дорем чандани оптои 450 оптои чӣ кирта чӣ набуд кирта гуанжо ай кирта қимат дастай гуанжо кирта хала 450 мо основной наёра шумо да фаҳмонданем ё расидкои ҳамван то 50 дира доран ина май пеш нишон кунам ки ғавсан кака зимни ё барои ғавсишон нархшон 220 сомон мисол касе ки мехоҳад доставка ина мо доставка дорем инҷа аптояй шумо тез заказ кунед ки тамом нашавад тамом кишид бо мо наметавонем ки шумо да дастоват кунем. Саломат бошед бо мо дар дигар ҷо шумо да бо видеои нав мепарварем.